ما батли райдери фавика мондани будам. Ҳамин сол репа бас намекунӣ? Не. 12 солагишда бас намекунӣ? 13 ти девуме нафада ҳамин число бас кунам. Барада читон рӯй кард? Чон муваффақ мешавад. Ада рӯй накардаю. Ту ҳам хуши некида уҷа. Вай чиза да ки рӯй кард, фавик рӯй кард. Барои ки ман якум бор ту шона да барномаи рифма батл дидагим. Хто медонем ки ман ҳамкурси баронам ва хиёл мекунам иҷода сиван сахтаре. Не, батли вайора ман бароям қанак заронам ки сумаш тоғри намегирифт. Сагои гиргои борон дидаем хидмон. Табобат аз ҳама намуди бемориҳо бо сиёдонаи алҳадая дар шакли равған ва капсула. Омега 3 равғани муҳӣ барои бемориҳои дил, хирашавии чашм, фаромӯшхотирӣ, барои бемориҳои геморрой ва барои бемориҳои кирми бадан. Агар духтаро бо шумо гап назанад, шумо метавонед аз духиҳои софсавдо ки бо феромонанд истифода баред. Доруҳо барои сафедшавии пӯсти бадан, ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки шумо риш надореду мехоҳед риш бароред, ё ин ки шумо мӯи сар надоред мехоҳед мӯи сар бароред. Агар шумо хароб бошед, мехоҳед фарбе шавед, пас метавонед аз протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. Суроғаи магазинҳо барои харидорӣ кардан дар шаҳри Москва метро Автозаводская ва дар шаҳри Санкт-Петербург метро Сенная площадь. Ё ин ки шумо метавонед аз рақамҳои рӯи экран буда истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 3 соат. Барои дигар шаҳрҳо бошад доставка то 3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, каломе мехоҳам 20 сони кор кунам поён дар номера дар телеграмаш соатҳои 9 саат то соатҳои 4 бегара бинависен, ҷавобтон метаҳад. Ҳатман мо бояд 300 каса 20 минут гузаронем, барои ҳаму ира мо обязательно мегзаронем. Илтимос нагем ки намегзаронанд, кадомеро нагзарондем узри зиёд я бор дигар регистрация кунем, мегзаронем тон бародаро. Ва меҳмони имрӯзаи мо Саидакбар Элон бехайб ва шахсияте ки дар батло ҳам судя буд ва ҳам шахсияте ки реперо фикрша гӯш мекунанд ва бо чӣ хеле ки медонен текстҳои бениҳоят пурмазмун менависад, барое ки реперо уже текстоша гирифта реп хондестанд ва репошон муваффақ шидесте. Хуш омадӣ брат. Раҳмат. Салом алейкум. Брат, як савол. 11 сол шид дар репи? 12 рафтист, к сожалению. Ҳамин сол репа бас намекунӣ? Не. 12 солагишда бас намекунӣ? 13 ти девуме нафада ҳамин число бас кунам. Бас мекардам ун сол бас мекардам соли дигар. Яке агар 12 соли реп хондагида бас кунӣ чӣ гап мешавад? Шон муваффақ мешавад. Ва чӣ хеле ки ҳозир ҳама медонанд хати шон ягон гапу чап уже надорӣ, ҳамаро мир карден. ма бигем ай гапи гуфтагии худаш я трек хондагӣ буд. Ту душмани ман бошӣ, дар пастӣ бошӣ, ман дастма метимад. Ва чӣ хеле ки ҳозир ҳама медонанд, ин секрет нест. Шон это уже не тот Шон. Ва агар ман пештар дӯстӣ мекардам, мардум дигар гап мегуфт, мухлисошам дигар гап мегуфтанд. Ва дӯстии мо ҳам не ради репай, просто ҳамира ҳуруда салом алейк, аҳволпарсӣ инсон ворӣ. Мисол ҳичи нест дигар да. В общем, ҳамин фикра ягиҷо омад ки отношениеро в общем гарм кардан дар кораи рафта омада хати Шон. Барои ки ман якум бор ту шона дар барномаи рифма батл дидагим. Да як камера в общем. Ҷада пеша чӣ буд охир ба фикрам, ё ки баъди батли райдер Шон буд? Ҳамун пешаи батл буд. Пешаи батл. Ҷада пешакӣ мо мара запрос карда буд ки дар барнома Шона биёр. Не. Батли Шону райдера пурс чанс меғалта чӣ хали меғалта. Ҷада ман заинтересовани будам барои гузарондани батл ва чанд бор пешаю дида будам уша ҳамун хали масъалада, вай баъди батл буд ба фикрам. Ва ҳамҷа мара Шон занг зада буд, короче та ба гуфтум барномаро мекунем, ба мешава. Ба барномаро кардем, ба та. Хайрат накардӣ, хайрат миёнаравӣ накардӣ. Да. Не, батли вайора ман бароям қанак заронам ки сумаш тоғри намегирифт. Агар тоғри мегирифт? Тоғри мегирифт, ман мезгарондам. Ва ӯ коре ки мисол хатогие ки Синат Шариф кард, ман ӯро обязательно раҳна медодам. Барои хали чиз худ медонӣ ку худтам сагои гиргои борон дидаем худмон.
сагой устумо хурда мақсад чӣ хелае ма барои ҳамин ситуатсия наша гуфтам ма уже план шаҳуӣ кардагим ма пеша и батли мондан яди касигам кам батл мекунем ва ма ҳозир и хали шарт дорум да пеши батлеро ки ма ба ҳамун шарте майл батл мекунем ина мисол пага батл боша ҳар ду участник дар офис разни вақта бояд биёянд дар зелёни фон раундошуна бихонанд полностью ма вая сёмка мекунам мегирам ба пага брои батл илоинам батла сгавнит кунем батл накунем нома вая дорум мебурум фаҳмон ирам варианти хубай кадом площадҳое ташкил кардестанд да истифода барен баъд як саволи дига чӣ ба батл ташкил накардестай мисол ҳозир ғайри Сен Тайсон ҳеҷ кай заинтересован нестай батлда батл фоида надод охе баъди именно бо батли баъди райдершон ма бояд батл мезгарондум ва и хеле расходе ки дар батли райдершон кардан ва и хеле ки иё батл кардан спонсорот задни задан лаҷома кашидан гуфтан шуморо зуротон ки хали кина мо 18 сум наметем Сен Тайсон да хиёл мекунем ки камтар арзонтар меғалтаи чизо ва ҳозираш да Сен Тайсон ҳоли батлерое ки ма ту медонем чанд қай мегирам моро ҳоли даъват накардай уже райдер хати рафтомад дора ва хиёл мекунем батл шақати ма батли райдери фавика монданӣ будум вале боз ҳам пул гонорараша камтар зиёдтар гуфт ман райдер нашуд тема паризм го подтверждат кард ки ман сума гуфтагим агар розӣ бошам проблема нест батл мекунем ман хиёлам ки простам хеле шуми хаякини уже полни ҳамачи договор шида будай камтар зиёдтар пурсид ва ин сабаб нашид последним врема дестам уже солни карьерата хезондестай баъди чанқа хомӯшӣ сабаб дар чи чӣ тара қизиқ дод чӣ тара мотивировать кард ҳамин сол гуфтум я попробовать кунам да як бори дига дидестам ки ҳама кардестиянд гузаштестай не то что гузаштестай чӣ хеле ки бо илҳом мебияд ку кайф метавад дига кас наменависи вақте ки мехонанд вақте худат менависи комментариёро мебинӣ бо гашта комментариёи плюс чидестай хай почему бы и нет ҳозир як клип кардесем бо клип бояд броя скоро дар клипот нигоҳ кардестам серьёзни одаморо уже гирифтай уже метавонам бозӣ карда ман мешиносум бачаакора қачон ягон хел молӣ договор кардӣ ва хиёл мекунам акма рости гап клипҳои одаморо дидестам ва як хелеш хабар дорум чанд сум расход мекунанд агар ҳо ва ёрам ман расход дидестам торт морт уже расходай расходи беҳад калон кайси бачи ма фавика будесем михро хуб ягон кор мекунам не фавик ози фавик чиқегум кати фавик дӯстӣ кардестем ҳама тарафа любой хе ай ма ягон ёрдам шава фавикда мекунам ма да ягон чи дар кор фавик шарномаш қати ки буд чи қати ҷамшед ака ҷамшед қати баро ки клипша баха про кайсай у баха про охи чи меташа ку рекламаи гарила меташа вай ба фикрам амун чим чи хали контракт дора баха про касе дар рекламаи гарила мета у ам хали ай корош ака у короша ман намедонам просто ам қа медонам ки катим кӯйбеш мерава ҷа корбори хидмон сагбозор меравем сага прогулка мебарем братишка фаҳмо худо дӯстӣ ҳама вақт пешда боша ва як чизе хостум пурсам ман фуромӯш накунам барада читон рӯй кард ма дар рӯй накардаю там хуши некида вай чиза да ки рӯй кард фавик рӯй кард маҳлули барои хай биёма чизо кажам барои вай узви таносули мардона простата барои лечения табобат ба ту чиза причуми ту худат урологӣ хеле чизоро сад фоиз медонӣ у чиз мисол оригиналша рӯй кард барада у чиз қимата мо ҳам заказ кунем рӯй кунан мешава омадестай ба наздики боскора метавонӣ заказ кунӣ проблема нест ҳозир ҷа раисо ҳастан ку раисо боша агар вообще ҷурат ҳам ҳамун ҷа манучер ҳамун чизое ки ваё заказ ҳамун чизе ки барада рӯй кард чиз бародару мера барои бизнес гуфтам барои хидм не барои президент не ягон ҷои вайш нест бародаро бисёр бародарое ки мисол
каналомона нигоҳ мекунам, яхе вақт мешавад ки дар беморхона рӯбарӯ мезанем ва ягон ҷои бале 22-23 боло бародаро брения проверка кунен ям ба саломатии фарзанди мешидагитон чизи важнияй просто агар ки натонен ман хиёл мекунам ягон рӯз ягон категория дига чӣ ки нашуда метемо як кам суҳбат ки даҳи ҳафтая бур қаблидорон савол бутам да темаи вай бехайб ҳам чизе ки хайб надора буги кадам биёхуна сагбозор ва ин тема обязательная бикун ба худо мекунан заинтересовани бачаҳако бисёранд ва баъд плюси и корчияки ту метони определённи ҳаму одамое ки реально ҳами соҳаро мефаҳманд ҳамвора советоват кини одамо пеши ҳар кас нараванд прямо пеши ҳаму одамо бираванд вақт бисёр сарф нашавад ва бо хостум дар бораи ӯ пурсим ки бачаҳакои тоқи қадди олиам ҳамун хелие ки ва ё корота буд мекунанд ё ки уже ҳақшона метӣ бачаҳакои тоқи инаму короче ман офиса оплачиват мекунам полни там ягон кор ма буд там уже хич кардам в общем ҳастай эке пули света ва ё хичон метаҳам пули интернета хичон метаҳам короче ҳам хали чизое да продукт ҳар кас худаш мехара як гарилай чун ва мешинам ягон чи тампача кадестен аки ихелай да мешинем скидываться мекунем толи мераванд самбуса меёранд то пирашки меёранд ҳам хали да ё ки агар шавад авқот мепазем квартираем нозай кор сир накарди юлия нозай кор сир накардем вале ноз кор накардест ваямай паи клипай мисол пас кор бори продвижени кадестай ва контракти мо вай сари видеоай кати ноз ми аду бор гуфтумш баъди якм я моҳаи кор кардагиш хай намедонам кайфш навдесай кор кардан тамом фаҳмо контракт хубтара барои ки мо вақте хадноз контракт будем қайб 2 сол кор кардем яҷоя вақте ки официальный коргар ягон кор кардем тамом не официальный коргар дар корои худмон хел мекунам намешава ин чиз намешава вообще официальный коргар дар кори худмон мешава ки аммо мисол на ту директори дар як барнома кати алишер мо нашуд худ гал задем агар дида бошӣ пеш мо хта намефаҳмидем рости гап судитит мекардем ойли кадер мета пладер мета ози вақте ки худмон уже кати букмейкеро кор кардем именно букмейкеро кати ва ҳози мотра мефаҳмем бародар ки чихел и чиз трудняе спонсор пул гирифтан непредсказуемое ина ми моҳ кор кардем моҳи дига мебинӣ ки вай мега короче ин моҳ ма кор нашуд ҳози на дани момент просто хостум фикри хита фаҳмам ки дар реп реально крутой рафта ва мухлисо чиша хават доранд ягон ҷой ба ҷоиш нест дар реп не бывши реперо ҳози ай бывши реперо ини сивана хават кариса ай бывши реперо барои чӣ мегӯ ман ҳеҷ каса ба и гапон хафа карда нестам барои ки ман худман уже катифавига типам хали трек хондум фаҳмохид кам гап чизе ки ҳози хондестем ва ё ин ки чизе ки ҳози броместем ман хел мекунам вай реп нестай вай можно его R&B гуфтан ягон чиз дига намедонам ягон чизи дига вай реп нест бале просто реп нест и хегире мисол не ки ҳамун одаме ки ҳам чиза хондеса реперай мақсад барон сиван ҳардуш ламбо хондан бениҳоят любой ҷода мефаҳмӣ мада маъқула бо любой ҷода мефаҳмиш ман ҷода хиёл мекунам хайма хито медонем ки ман ҳамкурси баронам ва хиёл мекунам иҷода сиван сахтара особенно дромаданош естественно беҳуда нагуфтиям ки сухан аз даҳони луқмон хуш аст яъне ягон ҷои секретиш нест ки автори текст трек сиванай не ки бо да ҳаму мисол чизи бегонара барон ухе хонданшам и як ҷои именно трек девунае ва именно чизе ки дани момент сиван кадеста инам хали маскавори дадрни маскара ва чӣ гуфтаним бурдборӣ пешравӣ маладес гап надорум ман умедворум ки як рӯз не як рӯз ҳаме хали трекҳои мора снг да гӯш кунам пайдо мешавад все-таки ин аз начи ӯзбекистон дар тоҷик забонҳо ҳаста ҳами 10 тоҷик забон ҳамунҷа дар ҷои дискфурӯшӣ пускифурӯшӣ мона уже дига ҷо мешавад хочтота нашуд ӯе ки хай гуфте михел реп ҳози ки кадеса ба гуфта
ба гуфти ма охирон бо репа ма ай 4 нафара гӯш кардам. Таджрисиван Райдер, BIG Ралик, BIG Райдер Ралик ҳамунҷа дар реп карда буданд. Реп дани момент BIG кадистай. Репи ки ама стилу чиша ва мара бо як чиз дига хирсан кард. Недавно клипи Карлеон бромад дадрни я стадион. Инам репай. Ама вай репай братан. Бале. Вақте ки ту точно ясна я мавзура ҳуй кадестию данисти кадести мардум. Флоу читкатам риоя дори. Инаму репай. Бале. Инам хали репора ози ма гӯш кардесам ва хирсандам ки хатя бачаҳо у халирам кадесан ай халира аёчона мебурам. Нашод Маҳмад Шариф ма оза намехай фаҳмидам ки трек тайёрш дорен дар бораи ватан ва текстша ту нависесая стилша Карлеон кайса бошум қатъи Карлеон якҷоя тайёр дорен. Рас оғозо расида боша ва чиай я треки ватанай я минусда мотив тарзи хонданша Карлеон придумат кард ва куплетои кира навист. Ту припев Алиҷонаҳо ма припеви Муҳаммад Шариф ки бояд бихонам припевша ман нависондагиам ва ба 4 мисрагаи дига бо ранги репай охири трек дан типам хали кардагиам бояд ҳавая бихонану бибурамш. В общем бироя чӣ оценид мекунӣ чӣ хел таъмура метавонӣ баҳо дода пешаки тайёришон чӣ хела тайёри мақсад чӣ хел гум ма ай Муҳаммад Шариф мисол ягон чи аҷдад надорӣ ай вай ягон чизи максималнира вижимат кардан номумкин ай фаҳмидӣ и беақлӣ тира нишон медиҳад. ҳо мо ҳам бача кати кор кардестем ам яке мебия ҳо мақсад меқапа ҳам шидеса уже ритма меқапа бита меқапа мехонаш но а там уже сводка чӣ хали мекунаншаву чӣ хел вай дар студия вай чӣ хали мехона иша ман намедонам. фаҳмом. В общем бачаҳако ждат кунем дар канали Мирзо Шоу ҳамин чиз мебурад ва хотиррасонтон мекунем ки элон канали хича дора бехайб болода бидроен охирон видео қатъи май ва дар уҷа бисёр саволое ҳастае ки мехоҳем чтобы ҳамвора ҷавоб битему ва ҳозира ситуация репи тоҷикӣ дар уҷа оценид кардагем ва ҳамаш ҳастае ва кадом мехоҳад бисони кор кунам поён дар номере дар телеграм бинависен ӯзша мефаҳмонатон. Хайр. Саломат бошед.